Бародари ховарон ҳама салом. Имрӯз мо 6000 подписчикҳо шудем. Як хурсандӣ канали мо ба. Ин як ваи моде як меҳнатамоё ваяш ба рафтагитон, оценит карагитон, меҳнатамоё қадр карагитон ма ҳазор раҳмат. Худо хоҳад то баҳора каналмо 10-15 шуд бо қувватамо калон мешавад. Оли кормадон бараем худо хоҳад ваи мо бисёр планое ки благотворительность карам. Ҳозир ман шумо видеоканал ма нишон медиҳам. Адаҳо мо монетизация сар додем, реклама қариби $100 кор кардаст. Инам як доход мо худо хоҳад. Вай мо подписчикмо бисёр шуд, доходам бисёр мешавад. Як сутка ақаллан $100 шавад. Як моба ин $3000. $3000 агар мо хел благотворительность сар кунем, ҷо қувватамо ба қувват мешавад. Худо хоҳад. Хай планамо ҳай, худо хоҳад мо планамо раста мерем. Ин барои ҳамин як 6000 шудаги мо як озмун мо ташкил мекунем. Ман ин ролика пеш аз ин видео мондагим ки бисёртар беинтон гуфта. Ман ин хел смайлик, ин лайк, ханда, смайлик. Ин видеои оянда мебурояд. Озмун эълон мекунем ки якум видео бинад, якум дидагӣ. Фарқаш не, якум дида, якум отзив, любой отзифатаги видео нависитон агар. Ин баъд аз хонаи мо отзифа нависад, ҳамин смайлик диҷоба набошад, любой точки Россия ба, Тоҷикистон ба, доставкаша худомо мекунем, доставка за наш шуд, а ҳисоби мо, ҳамин смайлик подарка ба. Баъд озмун ба эълон мекунем, чие мо разигрывать мекунем. Бо баъд аз 3 рӯз ё 4 рӯз, 5 рӯз, якти дига навор мебурояд, ки якум ҳамун навора денаду отзив нависад, смайлик ани ҳамун подарка. Ин однокласснику, фейсбуку медидагиҳо бо ёру рафиқомо, ҳатман шумо бояд ютуб каналмо гузашта обуна шуда, баъд иштирок карда метавонед озмун ба. Ин саршави озмун, баъд ҳамун видео ба мо мегӯем, бо дигар чизои разигрывать мекунем, тӯҳфа. Шумо ҳатман бояд подписчики мо бошед. Шартум ҳамин, одноклассники шумо ин навора бинед агар ютуб канал мо гузаред, орзуи кандиона занед, мебурад ютуб ба подписат шавед, баъд шумоям иштирокчӣ мешед. Хайр, ҳамин хел кара шавқовар мекунем канала мо, я? Раҳмат. Подарка мекунем, худаш об мерезад, соф мешем. Фақат ҳамин савобҷоҳо худо хоҳад канали мо ба. Ҳамин проблемаи ҳама каса ҳал мекунем. Агар ҳамин хел проблема шуда бошад, ҳамин YouTube канала, а канали гуфта ки ҷош ба дароед, унҷо ба номери телефон, WhatsApp, Viber ҳама вақт мешавад, нависед бародар. Навор мекунем, мана операция дар кор ми. Хай проблема ҳар хел мешавад. Ҳама каса шуда ёрдам мекунем. Ҳамин видеои навора дидагиҳо бисёртар подписат шавитон, обуна шавитон, бисёр шудам мегирам, қувватамо калон шудам мегирад. Худо хоҳад ҳамин реклама ютуба момдаги маблағҳоя, ҳамин фақат канала худаш ба сарф мекунем, благотворительность ба. Обуна шавитон.